ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав раво кардан ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар ҳамхари хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар номераи инами экран буда имо ба саб дарои кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор аст як 3-4 духонага аз Душанбе, аз шаҳри Ваҳдат аст хонаи фурӯшӣ, аз территорияи Душанбе, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор ва территорияи шаҳри Бухтар. бисёр хонаҳо аз Душанбе ҳастанд ки ҳам квартира, ҳам хонаҳои арзон, бениҳоят арзон. дӯстон азиз, ки хонаҳои арзон аз Душанбе якум боре ки роӣ карданд ва курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 170 сомонӣ ки навор аз сар мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, агар шумо орзуи ҳаҷи умра рафтан дошта бошед, ба шумо як ширкатеро тавсия метиҳем ки ино худашон ҳама виза, пиза, билет ва ҷои хурду хӯрокша ҳамаша шумода туғрӣ карда метиҳад, яъне ки ҳамаша якҷоя карда метиҳад, аз даст як одам мегирен ва соху саломат мебиёен. як ширкати хубе ҳаста ки дӯстони азиз, як бародари тоҷик худамон ҳаста ки ҳамин хел ширкат дорад ки мақсад ба ҳаҷи умра шумо я мақсад документотона, визатона ва билета ва ҷои гостиница, меҳмонхона, хобушкати ҳамаша туғрӣ карда метиҳад. кадоме ки хоҳишманди мақсад дорад ҳамин хел мисол ҳаҷи умра рафтан, мақсад инами рақамошон занг занен ё ки дар ҳамин рақамошон ватсап ҳам дорад. якташ рақамҳои Тоҷикистон ҳаста ки мегафоила пайваст дорад ва дуюмгинаи рақамошо +95 512 4728 ҳам ватсап ҳам телеграм пайваст дорад. инами номера инам хел набирад карда дар ватсап сохранӣ кунен, яъне ки ватсапшон мебурояд. чӣ маълумоте ки мехоҳед, чӣ саволе ки доред дар ҳамин рақамошон тиен шумода мақсад фаҳмода метиҳанд. айни ҳол аксия кардага ҳастанд, мақсад ки мисол билетошон арзон аста, виза пиза ҳамаша якҷоя карда метиҳанд бо нархи арзон. айни номи канали мо шумо гап занем, бо ба шумо скидка ва арзон мекунанд, ба шумо тавсия метиҳем. ҳаҷри умра и ҳар як орзуи як марди тоҷик аст. мард дӯстон азиз, шумо аз куҷое ки набошед, дар Россия, аз Қазоқистон, Ӯзбекистон, аз Тоҷикистон, аз куҷое набошед, ба шумо билетчат электроник карда равон мекунанд. хайна бештар маълумотҳои пурраша аз рақамҳои ватсап гиред, марамат. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. нархи арзон ва ҷӯшҷӯи беҳтарин. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр аста ки якта калидор, якта баня, якта кухни. дӯстон азиз, ҳавлиш бетон, гирдаш маҳкам, ремонтои замонавӣ, қоидави об, светамаш 100%. пеши бозор, заправка, масҷид, мактаб ҳамаш дар наздикии шаҳр. нархи хона бениҳоят арзон аста ки срочна сум дар кора 185 000 сомонӣ аста ки боз муомилаи хуб дорад. дӯстони азиз, документҳои хона 100% дар он то карда метавонед, ягон мушкилӣ надорад. шаҳри Душанбе, поёни Корвон, пеши заправкаи Фирӯз. дута рақам аста ки ҳар ду рақамошо 24 соат кор мекунанд. ҳамин акада срочна пул дар кор шудаги хонаша фурӯш намудаи мақсад. хона ремонт кардаги аста ки ҳамаш тавира ягон мушкилӣ надорад. медоред фақат зиндагӣ мекунед. шумо занг занед ва бештар маълумотша аз соҳибашон гирен, бо арзонтара мешавад. марамат бештар маълумот аз рақамҳои поёмда 185 000 сомонӣ муомила дорад. ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира занед, фаромӯш накунед ва агар ки имконият бошад, ҳамин навори моро дар ватсапай, дар имой, дар телеграмай, дар куҷое ки метавонед подписаш кунед. навораи квартираҳо, хонаҳо ва чора далш тамошо кунед. марамат бо далши мерем. кадоме ки ҳамин хонаро интихоб кардаги ҳастед, рақамошон ҳардуш кор мекунад, марамат занг занед. мегзарем ба дуюм эълони навбатӣ. дуюм аспи фурӯшӣ аст. баъдро ки аспи 2.5 сола аста ки барои човандозӣ ва барои дӯстони азиз ки одамое ки ҳамин хел чода сар кор доранд. асп мега 2.5 сола аста ки беҳтарин аста ки срочно мегӯяд пул дар кор шуда, мегӯяд ба ҳам хотир мефурӯшем. агар аспа яъне ки шуруъ мақсад тарбия карда, мақсад нигоҳ кардагиян, ака пул дар кор шуда мегӯяд фурӯш намудиям. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 11500 сомонӣ ки бо муомила дорад. 11500 сомонӣ одамони харидода арзон мешавад. асп барои бузкашӣ, барои ҳама чӣ мешавад. ҳамхали аспи ҳамхали буда 2.5 сола мега соҳибаш дар Абдурахмони Ҷомӣ, райони
кӯйбешта қарор дорад. Ин ҳамин рақамҳо мегафон шуда бардори азиз, кадоми шумо ки асп мехаред ҳам хеле корода мақсад завқ дошта бошед, на шумо занг зане арзон када метиҳан сирошна акада сум дар кӯрай. Маърумот бештар маълумота гирен. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компанияи грузоперевозкаи хубиро ба шумо тавсия метиҳем ки компанияка Ёқубҷон. Ин ака борои шуморо аз территорияи Москва ва Московский област қабул мекунад ва ба территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, шаҳри Бухтар, Калхозобод, Данғара, Кӯлоб, Восе, обшим 25 ноҳияи шаҳри Хатлон ва территорияи Душанбе ҳамаи ҷошане ки ҳамин дута мақсад ҳамин Хатлону ва тобе марказида оварда мерасонанд. боз мошини майда ҳам доранд ки мошини майда кади аз Москва болтона рафта аз ҷои кортон худашон мегиранд ва то пеши камалшона мебуранд. беҳтарин инсона беҳтарин шахса ба шумо арзон мекунанд. аз номи канали мо гап занем ба шумо килоша скидка мекунанд. маърумот ба шумо тавсия медем кадоме ки бор равон мекунад бо компания акаи Ёқуб равон кунед. мегзарем ба сеюм квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст дар Гипраземда. шаҳри Душанбе райони Сино Гипраземда. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 45 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис ва ремонтҳои беҳтарин замонавӣ кадака тайёра метавонем зиндагӣ кунем. обуш тайёр аст, медорӣ фақат дар хона зиндагӣ мекунӣ. нархи квартира мега 248 000 сомонӣ аст ки боз дӯстони азиз муомила карда метиҳам. хай ягон маълумотҳои иловагӣ худон агар фаҳмидан рақамош аст мегафон кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотҳои пурраша гирен. арзон ва савдо мешавад. фақат хоҳиши меҳнати мо ҳамин ки лайкора фаромӯш накунем, гузорем ва агар имконат боша навори моро дар ватсапа имо ки ҷое ки метавонед силкаи навори моро падисаш кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Гулбоғ гуфтага аст дӯстон, назди ки аз роҳи калон мегӯяд ҳамагӣ 600 метр дарун, яъне ки аз роҳи калон 600 метр мегӯяд дарун. шаҳри Кӯлоб маҳаллаи Гулбоғ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардага дӯстон, назди ки хона коробка аст, фақат дар тиреза рангу бор ҳамин хеле корош мондага, дига болош пушондаги ҳамаш тайёр аст, фақат рангу бор дар тиреза ҳам хеле коро боз якам аз дига санг қум шебем дорад. ба ягон квартира ҳам боша мега алиш мегирем, болоиш мега маслиҳат мекунем. хоб нархи хонаро мега кадоме ки мегирем, нархиш мега 100 000 сомонӣ аст, бо арзонтар ҳам мекунем ва рақамошо рақамҳои вавилон аст кор мекунам. ба кадом дӯстоне ки бардороне ки аз Кӯлоб ки хона ки лозим боша маърумат на хонаи арзон бо ҳам мирам арзон мекунам. агар ба квартира боша мега иваз мекунем ва болоиш мега маслиҳат мекунем. маърумат дига маълумота аз сӯбашон гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ арзон аст дӯстон ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар Гипразем гуфтага аст, пеши масҷид, гимназия ва мактаб. шаҳри Душанбе райони Сино Гипразе пеши мактаби калон ва масҷид пеши гимназия. инам хел маълумотро навистага аст, кадом то ки мегирем бо хай дигаша мепурсем. духонага квартира аст ки дар дуюм ошӯна қарор дорад 50 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин аст ки ремонтш нав кардага аст, ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 247 000 сомонӣ. 247 000 сомонӣ мега муомила бо дора мега омада аз пеш биред. дӯстони азиз, ҳамин хонаҳое ки мо мондесем кадомиш як ҷояша ки нафаҳмидем, рақамҳои соҳибошон дар поён бо ҳарфҳои зард навистага аст. метавонед занг зада қатишон бо маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. албатта ки ҳар як хонаҳое ки мо мондесем бо ё ай нархи гуфтаашон бо камтар муомила мешавам. қатишон занг занед суҳбат кунед, савдо дорад. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон ки бо нархи арзон. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор дар шаҳраки Шарора, яъне ки деҳаи Уртабыз, не ки замин мега замини обия об мега 100% дорад. ҳамагӣ 2.5 сотиқи ровна мега соҳибаш қариб ки 3 сотиқ замин аст. се дар хона кардага дӯстон азиз ки хона мегад мақсад коробка аст, об ва свет дорад. баъди мақсад тахта бозор якум кӯча мешавад мега соҳибаш.
ҷои беҳтарин аст ки ҳуҷҷатоша ҳам ҳаст хонара метавонед ки фақат камтар сохтмонашо нопура метавонед ки мақсад сохтмонашо када гирен. Нархи ҳамин хона замин обшим 56 000 сомонӣ аст ки бениҳоят арзон. ҳамин рақамҳо шуда мега WhatsApp ҳам дорем мега WhatsApp имо дар WhatsApp имо нависен. Агар ки рақамҳошон кор накард метавонед ки дар WhatsApp имо одамои харидор занг занед. Шаҳри Тоз Уртабод 2.5 сотиқ замин 56 000 сомонӣ маҳрамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдаки Ленинский район пеши радиостансия гуфтага аст чойхонаи тарафи Ленинскийда. ҷои хубае. Якхонага квартира аст ки дӯстон дар чорум ошӯна қарор дорад. 35 квадратли метр аст ки домои панелни 4 этажа аст. хона мега дар чорум этаж аст, обсветш аст, ремонтуш дар сурат маълум аст, домои панелни таъмирш хай чихеле ки дидесте. хона тайёра метавонӣ фақат зинда кунӣ. дар пеши дом мега чойхона, мактаб, садик, беморхона, масҷид ва дигар чизо ҳастай. нархша мега 185 000 сомонӣ мегем, бо конкретна арзонтар мекунем ва ина рақамошона рақамҳои мегафон кор мекунад. дӯстони азиз, дар комментария хоҳиш кардем ки аз Ленинский район мо квартира монем. ина маҳрамат дар Рӯдаки дар радиостансия пеши чойхона маҳрамат бештар маълумотша аз ёбашон гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе дар кӯчаи Носири Хисрав гуфтага аст, соҳибуштаратураи район, ҷои хуб. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хона дӯстони азиз фундаментош времикош рехтага аст ки ҳам хоначаи времика, ҳам фундаментои хона, боз 4 дар дигар хона ҳаст. кӯчаи Носири Хисрав гейдаш маҳкам ва обшим хонае ки мақсад нимкорасо ҳамин хелгӯя мешавад. хай гидаш маҳкам обсвет магазин пагазин ҳамачи дар наздикиш аст. срочно мегад пул дар кура 150 000 сомон гуфтеса бо конкретна муомила дорад. хоб дӯстони азиз, хай ҳамин хел хона равон када пешкаш шидага аст. хай кадометон ки дар кор аст рақамошона занг занем. акн нархи хона қимата арзона узризод аймо вобаста намекунад, барои ки ҳамин хел рекламата шидааст. маҳрамат одамои харидор занг зананд. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор дар ҷамоати Уртабоз гуфтага аст, тарафи Иттифоқда наздикии мактаб, беморхона ва районда наздика. тарафи Иттифоқда мега Сойбош. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки ду дар хонаи коробка духтаги тайёр аст ки хоб якта ошхонаш кардӣ ва коридорш ду дар хона коробка бо обсветш кардӣ. дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 48 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. вариантҳои алишан боша хай вариантҳоятона пешниҳод кунед ва ҳамин рақамошона мегад WhatsApp имо дорем мегад. баняк калида ду дар хона ҳамаш ҳастай, беморхона, мактаб ва мағозаҳо дар наздикиш. ин ҳамин рақамҳо мегафон аст кор мекунад. кадоми шумо ки мехарен маҳрамат дигар маълумотҳои бештарша аз соҳибашон гирен. дӯстони азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.